салом алейкум. 21 май соли 2026 мебошад. Ман дар Қабодиён қарор дорам. ба шумо дар бораи як амали доруи мачевину карбамид баъд аз 1 сол нишон медиҳам. Инҷое ки мебинед ҷугорӣ корида шудааст ва пеш аз ҷугорӣ дар ин ҷо соли гузашта тарбуз буд ва тарбуз ҷӯякаш анамхел қатор омада буд. ва имсол чӣ хеле ки мебинем дар ҳамон қаторе ки ҷӯяки тарбуз буд ва ду-се маротиба мачевину селитра хӯрдагӣ буд замин ва байни қаторҳо пуштаҳо фарқият аст. собиқ пуштаҳои тарбуз. Мана ин қаторро мебинед чӣ хел ҷугориаш баланди хушрӯ шудааст дидед? Мана рост рафтагӣ ва ҳамагӣ 1 метр ин тараф мебием. ҷугориашро бинед. ҷугориаш ягон амал надорад. Беда ку ман нишон диҳам. ҳамдиёрон азиз, ин барои дарс аст. мана ин бинед чӣ хел баланди хушрӯй. ҳамин хел мегузарем. 1.5 метр инҷа мебинем чӣ хел. Дидед? ин пуштаи тарбуз буд. ин ҷӯяи тарбуз буд. ҷӯяи тарбузро бинед. собиқ ҷӯяи тарбуз, пуштаи тарбузро бинед. боз 1 метр мебием. инҷа бинед чӣ хел баланд аст. мана боз ҷӯяи тарбуз. ҷӯяи тарбузро бинеду пуштаи тарбузро бинед. бо мебиям 1-2 метр ин тараф мана. бо ман рӯ ба рӯи ҷӯяи тарбуз ки буд меистам. инҷа ҷӯяи тарбуз будам бинед. рост баландиашро бинед. ва мана дасти рост пуштаи тарбуз буд. дӯстони азиз, дидед амали мачевину карбамид 1 сол пас ҳам истод дар замин. ин хулосабарори ман аст. боз мутахассисо гап зананд ки барои чи ҳар 1-2 метр пас ҷугори ниҳоят нақс нашунамо ёфтааст. ҳар 1-2 метр пас, ҳар 1-2 метр пас нашунамои ҷугори хуб асту дар мобайн боз мана хел ҳар ҷо мана 2 метр пас ҷугори нашунамоаш хуб нест. ана ин буд як мушоҳидаи ман оиди амали дору пас аз 1 сол. озуқа пас аз 1 сол. мана ҳозир ман бояд дуруст биёям. ана инҷа рост фикр мекунам ки шумо мушоҳида мекунед. бозам хел рост мерам. мана ана хел омад паст шуд. майдон сурх шуд. бо майдон сабз шуд. бо мана сабз шуд. ана боз 1 метр мебием. боз майдон сурх шуд. 2 метр. ана боз 1 метр пас боз майдон сабз шуд. ҳай дӯстони азиз, анам хел дониста монед ки замин озуқа додан чӣ қадар ба замин фоидаи калон дорад. ба кадоме маъқул шуд як лайк монед. дар паноҳи худо бошед.